Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародарон ва хоҳарони азиз. Як хабари муҳим дорем. Бисёр илтимос карданд ки ду бародари тоҷик дар Москва як ҳафта шида бедарак ғайб задагиянд, ҳамқа кофтесаншон наёфтесанд. Муродов Баҳром соли таваллудаш 1999 кати ҳамсинфиш дар мошини худаш ай Москва, ами шаҳри Москва да зиндагӣ мекарданд. Як рӯз мебуроянд, дигар як ҳафта шида на хабара, на сироға, ягон чи нест. Масал падару модараш хеш таборош зиқан мусибат дар сари омадагия ҳамқа кофтесан наёфтесан. Барои ҳамон бародарҷон ҳамин видеоро распространят кунед, номерои телефонша мемонем, суратча кадоми ҳамин бародароро яке дар ягон ҷо дид, иншаалло масад хабар бикунед. Падару модараша бугем, падару модараш ғамгин намедонад чӣ кор кунад. Барои ҳамин видео распространят кунед ки ҳамин бародарро пайдо шава бо амри Аллоҳ. Аллоҳ ҳамата ҷазои хайр диҳад ва Аллоҳи меҳрибон ҳамата баракат битаҳад. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу бародарони азиз. ҳамия ҷан гум шидагия қати модараш ду се рӯза қати модари ғамхориш адил ба адил гаштестем, кофтестемаш наёфтестем. илтимос ҳами видеора мисолига передали чӣ кам бигирен, ҳар мисол ҷуроатон да ё рафиқотон да ҳами ҷани мора биёвем барои модараш ду се рӯза вабшет на шав ховай на рӯз ховай гириста бечорара касал шида аде рафтестем нашидестен наёфтем суншунаи Москва да мошин қати ҳам мошин қати баромагия бародаро ҳами ҷианмон қати ошнош ай рӯзи 27 ки нестай баром аммо ай квартираи модараш қати зиндагӣ мекунад ҳами рӯзи 27 баромагия нестай даракшина номери телефонаш